салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. бародаро, дар навори имрӯза молбозори Хӯросон уялие нархҳои говои ҷӯшон, говои қисир, говои бағаза, нархи савзиам ба навор гирифтагим пешкаш мо иншаалло мекунем. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. Дона лайка фаромӯш накунед. Аз шумо хоҳиш подписатсия кунед дар канал. бародаро, аз як проблемаш дагем, канал мо намефурӯшем. канали таҷи хариду фурӯша. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат ина рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экран занг занед, бо муомила мекунем. дар шотиш $100 дора. ҳазор раҳмат барои диққататон. худо нигаҳбонтон боша. бародаро, видеоро имрӯзаро то охир тамошо кунед. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. бародаро, говои бағази якам савдо шукаисас, дар нарх суғри нагирифтаисас, надодаисас шу. Чанди шумо гӯ яка? Иша 8.5 ира говои бағаза 8.5 мегам. Шумо яка байшаш поён прасидаисас, надодаисанаш. И чанд моҳа бағаз боша? 8 моҳа бародаро. Ина говои бағаз 8 моҳа бағаза. Иша чанд мега яка? Иша 8000 сомонӣ мега. бозор ягон чикар? бозорда 6000 сомониш кам бародаро. дақиқа додагиш нест. бачаҳои Одиссеяда салом. Ина бародаро саломтон мега. Номер чи яка? Маъмур. Маъмур? Бачаҳои Одиссеяда. бачаҳои Одиссеяда саломтон мега. акай Маъмур. ина бародаро, гови ҷӯшо якам гусалашай нав савдо шид 5700 сомонӣ. нав савдо шид 5700 сомонӣ. ҳози савдо шид инҷа бози ҳамиҷа савдош кайса 5800 дақиқа надодаист. якам гусалашай гусалаш ғнаҷинай 4-5 литр шир дора бародаро. ина бародаро, гов савдо шид 1200 сомон. ина гусалаш ғнаҷинай нав савдо шид. якам гусалаш. салом алайкум. якам зояи гусалаш 1200 сомон савдо шид. ои ғнаҷинай 4-5 литр шир дар як рӯз дора 1200 сомон савдо шид. говои ҷӯшо гусалаш ғнаҷинай. ина бародаро, гови ҷӯшо савдо шид 6200 сомон гусалаш ғнаҷинай. чандум гусалашай мега? тағои чандум гусалашай? якум дуюм гусалашай бародаро 6200 сомон. 6000 бародаро бахши 6000 сомон савдо шид. шир дора я 5-6 та ё 4 та саҳар бега 4 литр шир дора бародаро. гови ҷӯшо инам якам харидаш. ина гови ҷӯшо иш ба қачаи гусалаш. иша чанд мега? 7000 мега муомила. 7000 сомониш мега. ина бародаро, гови ҷӯшо ин ба қачашай 7000 сомониш мега. чандум гусалаш боша? дуюм ая? дуюм гусалашай бародаро. гусалаш ба қача. ин бозор ягон чикар? 6500 6600 бозор кайсанаш бародаро. дақиқа додагиш нест. дуюм чандум гусалашай гуса яка? дуюм ая? дуюм гусалашай бародаро. говои ҷӯшо ина бародаро, гови ҷӯшо ина гусалаш ғнаҷинай сорти зурая гусалаш. чандиш мега яка? 8000 сомониш мега. ин бозор ягон чикар? то чанда? ай 7 болош прасидаисан бародаро. дақиқа додагиш нест. ин чандум гусалаш боша? сеюм гусалаш сеюм ай бародаро. гови ё шаёле. шир чанд қайд дошта боша? саҳар бега ҳа? саҳар бега сар бега 4 литр шир дора бародаро бо мега алаф шад бисёр тартиб бисёр шир дора
امروز سعودو خوب ای برادر سعودو سوسید است اینا گوو اینا برادر گوو جوشو گوسالش خنجینه 6000 چندش گفتی 6000 سومونش میگه گوو ارزون این گوسالش خنه این چند گوسالش باشه چورم گوسالش برادر 6000 سومونش میگه بازار یگان چیکار 4800 сомониш кайсан бародаро дақиқа дудагиш нест шир 4-5 та дора 5 та дора камтар а севним дора сериш кни 3-3.5 литр бародаро даруз шир дора беҳад гово арзон чизага бародаро гови ҷушо гусалаш не ту да канал дорем меган нарх навора бифаҳмем 6500 сомониш меган пистонаш чандум гусалаш бушака дуюм гусалаш 4 моҳ бугза дуюм гусалаш бародаро бо 4 моҳ бугза ин бозор агон чиқа бозор да чанд чиқа 56 када надодиш 5600 бародаро додагиш нест ин бахачаё ғунаҷин гусалаш ғунаҷин бародаро 5600 додагиш нест гов ёш дуюм гусалаш гуфти бародаро дуюм гусалаш шир дорад 3 литр да ярӯза 3 литр бародаро да ярӯз шир дорад бародаро гов савдо шид 5100 сомон ин нав савдо шид и чандум гусалаш боша ما دندان شل میده якум шаё якум гусалаш 5100 сомон нав савдо шид чанд қай шир доша боша шир надоре ин надора якумзоя шириш номаълум бародаро ина бародаро дандун бош 5100 сомон савдо шид ина бародаро гови ҷӯшон нав савдо шид 6250 сомон не гусалаш бақачая кай ғаноҷина я гусалаш ғанаҷина кай 6250 сом савдо шид и чандум гусалаш бошад чорума я чорум гусалаш шир чанд қай дошта боша шир дора соҳибаш гуфтааст наомакида соҳибаш гуфтааст 5 литр шир даярӯз дора бародаро 6250 сом савдо шид ғанаҷинакаш бародаро гови ҷӯшо гусалашай 11000 сомониш мега бозорда 84 кайсан надодай састаш гусалаш ба қачай бародаро гусалаш ба қачай 8400 сомдан надодай и чандум гусалаш яка чорум гусалашай шир чанд қай дошта боша бозӣ дора аҳа оли яфта ина гусала айвони дора 5-6 литр шир дора гови ҷӯшо ина бародаро гово да кӯҳ гаштаган маълум нест ки боғаз аста нестан иша 7000 сомонӣ мега ягон гусала карги боша як гусала кардаги маълум бо боғаз аст неста 7000 сомониш мега бозор ягон чи кард ира 6300 сомон ира кардаисан бародаро дақиқа додагиш нест номаълум боғаз астак неста бародаро 6300 боз бобиҷон ямка ин ира чизи 6000 сомонӣ мега ира 6 та мегӯя 6000 сомониш мега бо шассеш 53 кадист бозорда ира 5300 сомон кардаисан бародаро дақиқа додагиш нест маълум нест ки боғаз астак неста ягон гусала кардагия ишам як гусала кардагия бародаро ина бародаро гови ҷӯшои не гусалашай бахачаё ғунаҷина чандш мегай бозор чанд чика ҳар диша 8500 сомон мега бозорда 7200 сомон шикама ина бародаро гови ҷӯшои не ғунаҷина чандум гусалаш боша сеюм гусалашай шир дора
Kokage, bığız asa? Bu bığız bidasina. Govi juşo bu bığız ina barodaro. O zirash da şir nadora bığızay. Ина бародаро гове қисир 4,5 сомони шумега. Ҳарсеш қисиран. Бозор ягон чӣ кор? Sevimim kar, boşuna. Ира севним кан ошана я. Ам якча севним кан, дигар оша нарх накан. Ина бародаро ини гове қисира 4,5 сомони шумега. Ина бародаро савзи арзонши 6 сомон килош. Килоша 6 сомон мега. Савзи 6 сомон килош.